Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, ин навор аз мошинбозори деҳаи Қурбоншаҳид аст. Наворро бо диққат то охирш тамошо кунед, аз нарху навои мошино бохабар шед. Фикрҳоятонро дар таги видео дар комментария нависонед. Курс дар болои экран. Касоне ки меҳмонед дар канали мо обуна шавед, видеоро лайк монед, зангулачаи каналро пахш кунед, то ки навори моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Мошини навбатии мо Toyota Corolla DB. Соли бароша соли 2008 солай. Моторш боша 1.8 буда, сӯзишворӣ бошад, бензини холия. Мошин вообще газа дидагӣ нест, мега соҳиби мошин. Чор баллонаш нав аст, ҳуҷҷатош яксола буда. Расходш чӣ хел ака? Расходш 10 литра чанд қа мегардӣ? 10 литра чанд қа мегардӣ? 10 литра 100. Дара электропакет тай, коробка передач, механика, дивидром задагия, консан дора яка? Кор мекунад, печкаш ҳам кор мекунад. Куя зажгаш гарон ки чи пробег шабине? Пробег шуша 92197 километр. Салоншо бародаро тамошо кунед, ина потолокш. Шул десе на навори мо салони мошина. 88 000 сомонӣ гуфтесад, бо савдоам доша арзона мешида. Номро телефон табгӯ ака? 285 11 10 15. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошини навбатии мо Honda Elantra. Avantra буда, Avantra буда, сол бароша соли чанд гуфти ака? 2008 сола, моторш 1.6 SCP буда. Сӯзишвории газ бензин ака? Газ бензина. Айчо синимат каги ё уҷа дори? Айчо синимат каги буда бародаро. Чор баллон қай, чор дискаи престиж задаги, рангаш металликай, задний камерам задаги. Расход чӣ хел ака баъд? 10 литра чанд қафр мегардӣ? 100 та боло мерава? На салонаш. Ҳар душ кор мекунанд, газу бензинаш. Вагона. Барои пакета, лифт дошта, коробка передач автоматика. Дивидром задаги, мониторам дорад, пробег 263732 километр. Консен дорад ака? Не. Консеншам кор мекардаги буде бародаро. Чанд сум шуфти ака раба? Чанд сум шуфти раба? 58 000 сомонӣ шуфтесад, боз муомила дора охия? Муомила дора, номро телефон табгӯ ака? 987 10 06 80. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Чӣ хеле ки бародаро чандин бор дархост карда, ина Toyota Camry 1 соли бароишаш, соли 2005 солай, мотор объем 2.4 литр, ина моторш. Сӯзишворӣ газ бензина, гази Евро 4 задаги. Аючо синимат кардаги буда, чор баллон, қайчорская молодежь задаги, задний камера дорад, рангаш сафеда. Ози салоншам мебинем. На салонаш. Даро электропакет, коробка передач механика. Дивидром задаги, мониторам дорад. Пробегш бошад. Зажигани гиронес кор накаса. Консерш кор мекуна ака? Кор мекардаги буда консерш. Мултирол чанд сум гуфта кера? 47 000 сомонӣ шуфтесад, бо савдо мешавад. Номро телефон табгӯ ака? 918 83 69 88. Метавонед бародаро дар ҳамин номро занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардед, хунда Starex. Соли бароша соли 2000 май. Моторш объем 2 литра, сӯшворӣ дизел дӯстони азиз. Ҳуҷҷатош 10 моҳига буда. Ин салони ақибаш, ҷои нишастгоҳош, потолокш. Балонаш наваз қайчориская престиж задагиай. Рангаш сафедай. Тоқа бампераш корбор дорай, тамом дига бародар. Дига састани мошин соза яка. Боз меен бародаро пеш бибинед, проверка мекунед. Дар электропакетай, коробка передач механикай. Магнитофон доштагӣ будай. Пробегш бошад 888905 километр. Мониторам не салонаш. Чӣ хеле ки дидестен дар навори мо салони мошина. И чанд сум шид акабад? Сумаш 27000 сомон гуфтесад. Боз муомила дора ака? Номери телефонта мегӯй? 907 60 61 63. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти фасала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин бародар пурсон шавед. Мошини навбати мо Леганзе. Соли бароиша соли чанд? 1997 сола. Моторш 1.6? 1.6 мотораш? 1.8. Сӯшворӣ чӣ? Газ бензин? Гази холӣ. Ҳуҷҷат дора бале? 3 моҳига? Ҳуҷҷатош 3 моҳ. Балонаш 70%, рангаш сафеда, дӯстони азиз. Чорска престиж задагӣ. Расходаш чӣ хеле? 10 литра чанд қафр мегарда? Мегарда я 90 та? Салонаш. Кожаный салон. Дарол электропакет, коробка передач, механика. Магнитофон, диск дорад мега соҳиби мошин. Пробегш 231476 километр. Салони мошина. Чанд сом шуфти рабат? 16000 сомонӣ гуфтесад. Бо савдоам дошта арзонам мешида. Номери телефонта бигӯ. 918 40 57 68. Метавонед дар ҳамин номро маълумот метавонед фосила дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Хундай Starex бародар, соли бароиша соли 2000 моторш объем 3 сӯшворӣ газа бародаро. Ҳуҷҷат чанд қадр дорад? Ҳуҷҷатҳо 6 моҳ ҳуҷҷат доштага, 4 баллон қайд чорска президент нав задагия. Чӣ хеле ки дестен дар навори мо састани мошина газ заводской хеле шуда. Ҳозир салони пеша мебинем бародаро. Пустагӣ надора? Даро электропакета, коробка передач бошад, механика. Магнитофон доштагия, пробегш бошад 188474 километр. Ин салони ақибаш. 35000 сомонӣ гуфтесад. Боз ҳам муомилат дора, арзона мешавад. Номери телефон та бигӯ. 901 03 05 06. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти фосила дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед. Мошин навбатии мо Opel Astra F дар кузови седан. Соли бароиша соли 1995 солай. Моторш бошад 1.6 литр буда бародаро. Сӯшворӣ газ бензина, 4 баллон навзагия. Як сола ҳуҷҷат дорад, задний камера задагия. Расход чӣ хеле ака? 10 литр чанд қафр мегардад? 105 110. Салони ду колонка задагӣ. Коробка простая, коробка передач, механика. Магнитофон задагӣ, мониторам дорад. Пробег 684994 километр. Потолокаш аввалга салонша тамошо кунед. Чанд сум шуди ака? 28 000 сомон. Номера телефон та бигӯ. 987 85 88 89. Метавонед дар ҳамин номро занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин пурсон шавед.